ای من نمیخواستم راستی گپ. تو مرغی بدی اژدهاری گشنمو در لوبوجو قطعیت گپ میزنم. من تراوما دارم مالی سازشم. салому алейкум тамошобинони гиромӣ барномаи Rap News ва чӣ хеле ки мо гуфтавдем агар ки мавод ҷамъ шава мо ҳар рӯз видео мекунем ва имрӯза маводи мо ҷамъ шид ва бениҳоят гапчапи бисёрай ва сарш мекунем. акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастед мехоҳед хароб шавед ё ин ки қадди шумо паст асту мехоҳед қадди худро баланд кунед ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред пас ба шумо маҳсулотҳои соф савдо ёрӣ мерасонад. барои дастрас кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. дастафка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 24 соат ва барои дигар шаҳрҳо бошад дастафка 3 рӯз. аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад. ай видеои имрӯза маълум шид ки ҳамин батл дашон намега. барои чӣ намега? барое ки дуюм бора ян номера дар гирдуш то хурдесае ки бисёро розӣ нестанд ки мо ҳамин гапа бигем ва ма просто хотиррасон мекунем ки соли 2017 моҳои декабр ва 2018 моҳои январ шон вызов дод 6-1 да хезе ва дар уҷа вақте ки элон гуфт ки та ҳамин батла намекунӣ як шовай қатъи элон споре чидан ва элона гуфт ки агар ман ҳамин батла накунам мара дар любой ҷо дидӣ мирғ бигӯ. баъд ҳамин батл нашид ва хахтон медонем ки инагда чӣ гап гуфта мешава. ва соли 2020 моҳи ноябр 1 ноябр шон батл баромад қатъи райдер ва баъди ӯ иза того шуд ки кам хонда буд сенат шона мирғ гуфт ва и уже дуюм борае ва аиҷа бармеояд ки шон илтимос батл набарои батл айта нест ҳозир ту мехоҳӣ қатъи барон батл кунӣ ва иҷашта намедонам ки чӣ меган но точно ҳамин гапа меган барои ҳамӯ шон ту реп да зури ҳамӯ репота хонда мегӣ ва ҳозир бо мумкин мегем ки ту вақте ту як вақторо шона реп мегуфти ҳозир репаш мегӯӣ ман просто и гапа барои гуфтесам ки батл это не твоё брат точно это не твоё. шои реп мегири хита ту конкретно шои реп не мирғи реп бади ту мирғи реп бади. Сенат Шарипов райдера фармон дод ки ӯ видеое кардагид ки мара қатъи оилам ҳарчи гуфтагӣ беги удалид ки ва бо видео ки айма бахшиш пурс ва ӯ гапера гуфти ки тоҷикистон биё гап мезанем ма қатъи та любой ҷода гап мезанам ва любой хелам гап мезанам. и гапҳои сенат да райдер буд ва мумкин ки райдер ответ бута барое ки и чиз просто так намемона ждат мекунем ки райдер чӣ мега ва агар ки райдер видеоро удалид кард значит байнашон якдигар фаҳмишид ва мо хирсандем. фармон метам ки ту бояд видеота удалид кунӣ. дар тоҷикистон ҳам қатъи гап мезанам дар любой ҷо қатъи гап мезанам. батли шон райдера бо 8 минути дигаша дар интернет партофтанд ва мумкин ки бисёриҳо хор кунанд ки кадоме скрита сёмка кардаги не и кадрои Сенат Шарипов барое ки агар ки бидонен дар канали Сенат Шарипов я видео баромад чихе жалоба омадаги дар минуси райдер дар вақти батл хонданаш ва дар ҳамун ҷая шума дора ва маълуме ки ҳамун видео ба телефон айтори экран сёмка карда шудаги ва ҳамун шуме ки дар ҳамун видеои жалоба рафа омадаги ки на жалобамай ҳамун хели шумае ва просто ай сенат пресиданем ки и видео хитон партофтен дар канали нав чтобы подписчик ҷамъ шава ё ки кадоме ҳамин видеора ба телефон сёмка карда партофтай лек просто гуфтанем ки кадрои видео идентичниянд ва ту свободно метавонӣ жалоба роӣ кунӣ любой тажда канал ҳамун видеора удалид мекунам барои ҳамун сенат агар ки хоҳиш дошта бошӣ ҳамун жалоб барое ки видеоро удалид кунанд ва мо видеоро мехоҳем дар канали худ бинем барое ки ту бениҳоят расход карда чтобы хотя мизерни ҳамун сума битонӣ гирифта. Масир Исмаил оши миллион ба як зад ва дар охир тухмаке ки ай буданае ку дар тораи ош мемонанд дар охир ҳамура конкурс даимона ва эълон кард ки кадоме мара сториз ма да сторизаш падилица мекуна ва мара атмит мекуна ҳами тухмака мебра. бачаҳако кадоме ки хоҳишманди тухмак хирияй марҳамат кунен дар конкурси яка иштирок кунен ва ғолиби тухмак бошед. Диета пиета мурд оши миллион ба 60 мо дар иштиҳои том худо бахшиш мода
خدا بخشی خیلی بردار اوشا بود که نکیم جاید تخمونده رازگرادش میکنم میفورد همین تخمه بری مرا دستوری ساعت مید که خشتک تخمک بمون همین تخم میتونه ایته بشه بردار گیوی یک بار دیگر میگم بردارو کدومی از شما میخواهد همون تخمک ببره باید ستوریز کنه خشتک تخمک بمونه انشالله تخمی تنجای خودت میشود ما باور دارم Карлиона уже андеграунд гуфтан намешавад, чунки корое ки дар гирди атрофи вай шидесанд и уже мейнстримай. Барои чӣ? Барое ки Шабнами Сурайо хутон медонем чӣ хели статус дора, треки Карлион қати ра гаштеса, ки маъноеро дора ки Карлион уже як шаг ба мейнстримай. Карлион метавона принципоша риоя накуна ва дар интихоби мухлис ҳайрон шавад, чунки гуфт возможност ҳаст ки қати навикам фит шава, қати сиванам фит шава, қати баронам фит шава, чунки ӯ принципое ки ман хидмат монда будам ҳозира талаботое ки мухлис дора ба ӯ рост намегира, барои ман принципом мегзарам ва просто чизе ки мухлис мехоҳа ҳамура мекунам. Рӯзои наздик мумкин ки фит шава, ани қати сиван мешава, қати навик барон мумкин. من نمیگم که من قطعی نوی فید میکنم یا قطعی شون امسی فید میکنم پرو قطعی سیوان پلان دارم. Карлион гуфт ки баъди треки китайский капитан хондан против барон, барон ҳамун хатогиҳое ки карда буд нисбати ба чакҳои хезе ҳамаша қоил шид ва бахшиш пурсид, барои ҳамун қати барон дига ягон хел конфликт нест. Яъне байни Карлиону барону дига ба чакҳои хезе дига ягон конфликт нест ва вероятност ҳастае ки байншон ягон видео шава ё ки ягон трек. چیزی که ما داودیس زدگیم ما او را نشدی آدمگری و امو کچستوی هم خاراکترش کتگیم امو را قبول کرده بخشش پرسید. خبری خیشا داشت ما رسوندنیم ای خبروی Карлион ки байни ленди Карлион дига ягон нофаҳмоиён нест ва ҳардушон сулҳ бастанд ва дига ягон хел видео ответ ягон чи ай тарафи бародар намешава. мо хирсандем бародаро. سیاهی هسته امی یک روزه فهمیدم که مقصد دیلو بچه در اون سیاهی نبوده و ما هم خیلی آدمم که عقیبا نگاه نمیکنم فقط پیش نگاه میکنم. Барон уже сеим одамае ки батлда отказ кардесай. Яким навикем сира отказ кард, дуюм шонем сира отказ кард, ва ина сеим дишеям отказ кард. Дишея гуфт ман ёрдам мекунам батл кинен, яъне приказ батлай ку ҳам хеле кинен дар Инстаграм, лекин ҳозир ман камтарак наметавонам иштирок карда барои ҳамун бахшиш ва айда каси дига ай реп батл отказ карда буд. Батл хоҳиши батл қати барони маъноеро дора ки барон я статуси уже хича дора ва через барон мехоҳанд батл кунанд ва просмотр ёки статус бигиранд. Барои ҳамун уже барон садфоиза доказат кардагие ки вай мейнстримай ва андеграунди репда сари кор надора. ман намехостум рости гап, ман намехостум ки соҳаи репа хати блогерство ардалаш кунам, лекин барон ҳама тара қабул кардагиянд, визов дата قبول کرد. ویزا خیلی فکر میکنیم برای قبول کردنش من تراوما دارم احساسم. راليга трекчаи нав неса ки зиқияй ва минуси аламоварда пешкаши шумо мекуна ва ин маъноеро дора ки ралик бекор нест, ай паси кору бошай, значит батлода 100% тайёрае ки уже трекхонида гузаштай, эми би ту сахт тайёрита бин, ту ҳар хел видеообрашени накаву батлда тайёрира бин. دیگه درن ایمونست اژدهاری گشنمون که یاد کنیم و بریم دیگه ما برگردوندن نمیتونم رمضان تا که جا بدی وقت کسی نوله و فریادی. реванши батли Шон Райдерда я спонсори дига пайдо шид. Шахсияте ки дар Тоҷикистон ташкил карда буд ҳамин батла Алик ин душанбе абишат кард ки баъди батл дар канали Синат Шариф бупуромадан ман реваншона ташкил мекунам ва дар канали худам мефаҳмем ки чӣ хели шарт шароит катияй. Ман просто Алекда пешакӣ як саве доданем брат батла ташкил кардани бошӣ бениҳоят хуб, лек ин зарбаеро ки Синат Шарипов хурд барои мора як дарсай, чӣ батлерову чӣ организаторо барои му пешакӣ даже ҳатто либос пӯшӣ, сумка кашонӣ, попуши пӯшӣ, любой чиша дар шартнома қайд ки рӯзи батл нофаҳмоиё нашава.
батл реванш ҳама худам мегзаронам шона қатирайдер батл реванш ҳама худам мегзаронам. инак ин буд барномаи имрӯзаи мо барои чиқа кӯтоҳ барои он ки хостем мавзӯъҳои инам хеле гирда атрофи батл гирда атрофи бачаҳакҳои хезеву санат шон тоохӯрдагира ҳамвора шумода пешкаш кунем. саломат бошен кадоме мехоҳад бисони кор кунад поён дар номере ҳамон дар телеграмаш муроҷиат кунен мефаҳмонатона бисони чӣ хел кор мекунед.